ҷоми ҷаҳони қатар чуноне гузашта истодааст ки мухлисон ҳатто дар филмҳо ин гуна драмаро надида буданд. шуру шавқ дар бозиҳо бисёр баланд аст ва мо назорат дорем ки боз чӣ сенсатсияҳо монанди ғалабаи Арабистону Ҷопон мешуда бошад. дар чемпионат боз чизҳои паси пардаи бозиҳо гузашта истодааст. иштироки мухлисон дар аксари бозиҳои доиршуда кам буданд ва дар бозиҳо онро дигар хел нишон медоданд. намояндаҳои расмии бозиҳо дар таблоҳо шумораи мухлисонро нишон медиҳанд, вале дар асл чӣ хел аст? бозии кушодашавии мусобиқаро 67372 нафар гӯё тамошо карданд, вале дар асл ғунҷоиши варзишгоҳи Албайт 60000 мебошад. бозии мунтахабҳои Амрико ва Уэльсро дар варзишгоҳ максимум 40000 мухлис метавонист тамошо кунад, вале эълон карданд ки 43418 нафар тамошо кардааст. ин моро маҷбур ба фикркунӣ бурд. сабаби холӣ будани ҷойҳои нишаст дар варзишгоҳ дар чӣ аст? ҳозир мо бароятон хоҳем гуфт. дӯстон, имрӯз дар доираи бозиҳои марҳилаи гурӯҳии ҷоми ҷаҳон ду мунтахаби оштинопазир Эрон ва Амрико ба ҳам хоҳанд омад. Эрон танҳо бо мақсади пирӯзӣ бар Амрико ба ин мусобиқа омадааст. тамошои ин ва дигар рақобатҳоро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfood. силкаи зарури дар комментария. ба ҳама муваффақият. сабаби якум, футбол дар Қатар дӯстдорони кам дорад. аввалҳои моҳи ноябри ҳамин сол шумораи аҳолии ин кишвари халиҷи Форс 2.9 миллион нафар гуфта мешуд. албатта ки ин ҷо шумораи футболдӯсторон нисбат ба дигар кишварҳо кам аст. на ҳама ба варзишгоҳ рафтану тамошои футболро писанд дорад. он мухлисоне ки ба варзишгоҳҳо меоянд аксар ҳамон коргарони хориҷие мебошанд ки барои бунёди биноҳо ба Қатар омадаанд. ҳарчанд шумораи аҳолии ин давлат нисбат ба солҳои пешин зиёд шуда истодааст, вале барои мухлис онҳо мигрантҳоро ҳатто изофапулӣ ваъда карданд ки рафта дар майдонҳо ҳам футбол тамошо кунанду ҳам пул кор кунанд. сабаби дуюм, нархи чиптаҳо қимат мебошад. чун Қатар барои шароити хуб таъмин кардан пулҳои зиёдро сарфа кардааст, онҳо қисмате аз фоидаро аз нархи чиптаҳо ба даст овардан мехоҳанд. ба ҳисоби миёна чиптаҳо барои мухлисони буҷети миёнадошта дар марҳилаҳои гурӯҳӣ $286 дар назар аст. дар солҳои қаблӣ махсусан дар Русия мухлисон ҳамагӣ $214 пардохт мекарданд. дар бозиҳои плей-офф бошад нархи чиптаҳо басо гаронтар мешаванд. барои финал $684 ки 59% зиёдтар аз финали Фаронса ва Хорватия мебошад нарх гузоштаанд. хулоса, агар як шахс 7 бозии чемпионатро тамошо кунад, ҳазорҳо паунд сарф хоҳад кард. вале савол ҳамин ки чаро ҳатто дар марҳилаҳои гурӯҳӣ мухлисон ба варзишгоҳ намеоянд. барои ин боз дигар чиз сабаб шуда метавонад ки масалан аз Нью-Йорк омадани 2 нафарро ҳисоб кунем, на кам аз $60000 сарфи маблағ мешавад. қабл аз ҷоми ҷаҳон сари як кас ба ҳисоби миёна $50 сарф мешуд, вале имрӯзҳо барои як шаб истодан шумо маҷбур мешавад ки тақрибан $720 сарф кунед. барои мухлисони оддӣ боз шароитҳо бо харҷи $300 барои як шаб пешбинӣ шудааст. шароит чунин аст ки бе кондитсионер, бе мағозаи харид ва бе оби нӯшокӣ ба ҷои муҳофиз бошад танҳо қулф истифода мешавад. қулф. як мухлиси хориҷӣ интервю дода буд ки то боварда наметавонад ва ба хонааш меравад. ана акнун фикр кунед ки боз чӣ қадар вақт лозим аст ки ҳамагӣ тарки Қатар кунанд. сабаби сеюм, қатариҳо аз нисфи бозӣ мераванд. ягона бозиҳое ки шояд пур аз мухлис шавад, ин бозиҳои мизбони мусобиқа мебошад. дар бозии нахусти Қатар шояд ҳамагон интизор буданд ки қатариҳо аз сару рӯи варзишгоҳ мерезанд, вале чӣ хеле шоҳид шудем он ҷо қариб ки ҳамагон аз Эквадор буданд. баъди дубли Валенсия хомӯшӣ дар майдон ҳукмфармо шуд ва дар қисми дуюм аллакай нисфи варзишгоҳ холӣ шуд. дар бозиҳои баъдӣ низ ҳамин аҳвол буд ва дар наворҳо ба хубӣ дида мешуд ки мухлисон беҳад кам аз бозӣ ҳаловат мебаранд. чорум, барномаи чиптафурӯшии FIFA аз кор монд. албатта FIFA барои кам будани мухлисон гунаҳгори асосӣ низ ҳаст. монанди финали Лигаи Чемпионҳо аксари мухлисон наметавонистанд ба бозии Англия ва Эрон дохил шаванд. сабаби ҷамъ шудани мухлисони зиёд дар финали Лигаи Чемпионҳо маҳз ҳамон барномаи чиптафурӯшии FIFA буд ки пули зиёд барои омодасозиаш сарф гаштааст. касе ки акси чиптаашро дошт, як бало карда даромад. ана касе ки надошт, бо сабаби набудани интернет натавонист бозии мунтахабашро даромада тамошо кунад. албатта ҳайрон мешавем
мешунавем вақте ин қадар воймаи зиёдро мефаҳмем ки маблағи кайҳонӣ барои омодагӣ сарф карданду мушкилиҳо аз он ҳам зиёдтар аст. Тамошо аз телевизион хуб аст, вале на ҳама мушкилиҳо ба мо нишон дода мешавад. Футбол бо мухлису бо якҷо будан зебо аст. Ҳамин хел не? Агар ба ин чиз розӣ бошед, лайкро зер кунед ва то наворҳои баъдӣ пайгири мо бимонед.